салом ба ҳамаи онҳое ки чемпионати ҷаҳонро сахт дӯст медоранд ва аз пушти футбол шуда чанд кори хонаро ҳам як тараф гузоштаанд. имрӯз бароятон дар бораи дастаҳои гурӯҳи б чанд сухан мекунем. дар гурӯҳи б канада чун дастаи мизбон аллакай дар зинаи аввал аст. 6 голи девис бо бачаҳо аз ватани хоккей ва дарвозаи қатар барои арабҳо нишон дод ки бозӣ дар чемпионати ҷаҳон ин рақсидан дар варзишгоҳи албайт ё алҷануб нест. босния бадуне ки италияро ба ин мундиал намонд, дар даври дуюм аз швейтсария 4 голи нангин хӯрд, вале новобаста аз ин аз гурӯҳ ба даври плей-офф расида тавонист ва он ҷо бо дастаи дигари мизбон иёлоти муттаҳидаи амрико дар даври 1/8 финал бозӣ хоҳад кард. албатта ки швейтсария ин шапоти сахти салибиён, яъне ки шапоти сахти салибиёни швейтсария ба дарвозаи босния то ҷои онҳоро ноком ҳам карда бошад, валекин онҳо тавонистанд ки ба марҳилаи дигар раванд ва эдин ҷеко гарчанде ки мисли гранит ҷака дар формаи пешин нест, вале бо швейтсария ва канада билохира метавонад ки ба марҳилаи дигар равад. ба ҳар ҳол хоҳем дид ки яке аз мизбонони калонтарин мундиали ҷаҳонӣ то куҷо хоназур буданашро нишон медиҳад, яъне ки ҷо гап сари канада меравад ки онҳо аз гурӯҳ мебароянд ва билохира метавонанд дар баробари ду мизбони дигари амрико ва албатта ки мексика дар марҳилаи плей-офф аз қудрат тавони худ ҳам нишон диҳанд. ин буд чангапи зиёдатӣ дар бораи 4 дастаи гурӯҳи б. хайр. бо сухан сари гурӯҳи с, албатта ки метавон гуфт ки бразилия билохира тавонист ки бо ишғоли зинаи аввал аз гурӯҳ ба марҳилаи плей-офф равад. онҳо бубинед ҳарчанд ки бо Марокаш дар даври нахуст мусовӣ карданд, дар набудани Неймар албатта ки баъдан Гаитиро шикаст медиҳанд бо ҳисоби бузург 3-0 ва дар даври сеюми охирини марҳилаи гурӯҳӣ ба Шотландия ҳам зафар меёбанд, боз ҳам 3-0 дар ду бозӣ Винисиус Жуниор дурахшиши хоси худро нишон медиҳад. Рафини албатта ки дар бозии пешин ҷароҳат мебардорад, валекин рӯйдоди дигари атрофи мунтахаби Бразилия он аст ки Неймар бо ашк дар чашмон бо алами дил ба майдон бармегардад ва бори нахуст аз соли 2023 бо пироҳани мунтахаби Бразилия бозӣ мекунад. хоҳем дид ки то куҷо барои мунтахаби Бразилия ин чемпионати ҷаҳонӣ бо сарварии Карло Анчелотти муваффақ анҷом меёбад ё на. онҳо пас аз соли 2002 боз ҳам чемпион шуда метавонанд ё на. албатта ки вақт нишон медиҳад. Марокаш албатта дар зинаи дуюм рақобатро ба анҷом расонид. албатта онҳо ҳам дар плей-офф бозӣ хоҳанд кард. Марокаше ки дар соли 2022 дар Қатар зинаи чорумро ишғол карда буд. Гаити албатта ки бидуни ягон хол аз се бозии марҳилаи гурӯҳӣ рост ба хона меравад. хонаи он албатта ки наздиктар аст. ҳавзаи баҳри Кариб он қадар дур аз Канада ва Амрико ва Мексика ҷойгир нест ва барои онҳо албатта иштирок дар ҷоми ҷаҳон ин худ як таърихи хос аст. хоҳем дид ки дар гурӯҳи с Бразилия бо Марокаш то куҷо роҳи тӯлониро тай мекунанд. як дастаи дигари мизбони ин ҷоми ҷаҳон ки мунтахаби амрико аст дар гурӯҳи д қарор дорад ва мунтахаби амрико бо сарварии Маврисио Почеттино албатта дар даври саввум аз Турсия шикаст хӯрд. туркҳо ҳарчанд ки дар бозии аввалро бо бохт ва ҷанҷолҳои зиёд норозигии журналистони турк сипарӣ намуданд, ҳарчанд ки дар даври сеюм худи дастаи мизбони амрикоро шикаст ҳам дода бошанд, вале ин барояшон ягон фоида накард. онҳо бо гирифтани 3 хол ва пирӯзии ягона дар гурӯҳ рост ба самти хона равон мешаванд ва ҳамон мошинҳои зиёде ки дар назди кӯприки Босфор онҳоро гусел карданд. ба назарам ин маврид ягон мошин ва ягон нафаре дар фурудгоҳ онҳоро истиқбол нахоҳад гирифт. амрико бошад бо ситорагони хеш дар мизбонӣ воқеан ҳам натиҷаи олӣ нишон дод. бо ишғоли зинаи аввал аз гурӯҳ баромад. австралия бо Парагвай ҳам тавонистанд бо ишғоли зинаи дуввум ва сеюм аз гурӯҳ баромада тавонанд. австралия намояндаи дигари Осиё дар баробари Ҷопон дар плей-офф бозӣ хоҳад кард ва интизор мешавем ки намояндаи қораи мо то куҷо дар ҷоми ҷаҳон муваффақ буда метавонанд. агар ки ба гурӯҳи И гузарем, он ҷо вазъият кулан дигар аст.
منتخب گرمانیا از اکوادور در دوره سوم شکست خورد. اشتباه ناهربانی رسانید که سنساسیون به قید گرفته شود. همین طریق گرمانیا اینجا با اشغال زینه‌ای نخست البته از گروه برآمد، در حالی که کوت دیوار زینه دوم را اشغال کرد با 6 گل و اکوادور هم میتواند البته که با احتمالیت زیاد در پلی آف بازی کند. کوراسائو جزیره خود حقق با سرداری دیک ادوکات هرچند که از اکوادور هم خال گرفته باشد ولی بالاخره رقابت خود را جمع بست میکند در موندیال جهانی. و اگر به گروه F گذاریم اینجا وضعیت کلا دیگر است. اینجا نیدرلند برعکس همه دسته‌ها وابسته از مساوی با ژاپن در دوره آخرین، البته که با شویتسیا در دوره آخرین با حساب 1-1 میتواند با حساب با 7 گل البته که با پیروزی بر تونس، البته نیدرلند با کسب 7 گل توانست از گروه با زینه اول برآید، در حالی که ژاپن زینه دوم را با 5 گل اشغال کرد. ژاپن دسته قوی ترین آسیا در این چمپیونات از کره مو البته که با نیدرلند مساوی کرد، با شویتسیا مساوی کرد و تونس را شکست داده. تونس بدون گل البته ترک میکند مسابقه را، در حالی که دسته منتخب تونس صبری لموشی را حتی پس از باخت بزرگی 5-1 در دور اول از کار آزاد کرد، هرچند که الوی رنار به نجات این تیم آمده باشد این هم فایده نکرد و تونسیا عرب ها از کره آفریقای شمالی بالاخره به خانه بدون خال می روند. همین طریق خواهیم شاهد شد که چی می شود. تقدیر بعضی از دسته‌های که سنساسیون انجام میدهند، تقدیر دسته‌های فاوریت در موندیال جهانی. و خیر دوستان عزیز، درباره دوره سوم گروه‌های باقی مانده برایتان در نشریه بعدی خواهیم گفت.